Бозам дуруд мегӯем ба ҳамаи мухлисони синамои тоҷик. Инак, айни ҳол банда қарор дорам дар яке аз ширкатҳои бонуфузу сертаҷриба, пуртаҷрибаи садогузорӣ дар шаҳри Алмато бо номи Синематон, ки 2 соли охир бо ин гурӯҳ ҳамкорӣ кардем. Бозам хабари хубе дорем, ки дар ин ҷо ҳамаи садогузории филми «Один на миллион» ва силсила филми «Путь наставника», «Пайраҳаи мураббӣ» имрӯз ба анҷом расид. Ҳамаи садоҳои дубляже, ки мо дар Тоҷикистон, дар Ӯзбекистон, дар Қирғизистон кардем, ба ин ҷо оварда мешавад, маркази садогузории филм, ва дар ин ҷо пайванд мегардад ҳамаи ин садоҳо ба филм. Яъне филми «Один на миллион», «Аз миллион яке» бо чор забон омода гардид: яке русӣ, дигаре тоҷикӣ, севумин узбекӣ ва чорумин қирғизӣ. Инак, ин бо ин ширкат ҳамкорӣ кардан як таҷрибаи бузург буд барои мо, барои он ки ин ширкат тӯли 18 сол аст, ки дар индустрияи кино дар Осиёи Марказӣ фаъолият мекунад ва бо беҳтарин компанияҳои бонуфузтарини Хитой, Русия, Франсия, Англия, Аврупо, умуман Аврупо ҳамкорӣ мекунад. Ва ин аввалин ҳамкории компанияи Синематон бо синамогарони тоҷик буд ва беҳтарин таҷриба буд бо ин гурӯҳ кор кардан. Мо ба шарофати компанияи Синематон хубтар фаҳмидем ва дарк кардем нозукиҳои садогузориро. Айни ҳол мо дар студия қарор дорем, ки садоҳо панҷ-як гузошта мешаванд, ва яке аз студияҳои марказии компанияи Синематон аст, ки ҳам дар ин ҷо дубляж мешавад ва ҳам дар ин ҷо коркарди садо. Ва дар бари ман Илья Петрович, яке аз садогузорони бонуфузи кишвари Қазоқистон, ки дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ шудаанд, қарор доранд ва роҳбари ҳамин компанияи Синематон ҳастанд. Я очень рад, что, во-первых, мы с вами познакомились и встретились, и такие хорошие работы мы вместе делали. Я очень хотел, чтобы вы какие-то комментарии дали по поводу нашего сотрудничества, наши проекты. Здравствуйте. Я очень рад, что судьба нас свела с талантливым режиссером Мухиддином Музафаром. Это первое. Второе. Конечно же, нам было очень интересно работать над международным проектом, фильм «Один на миллион». Сама тематика фильма тоже такая, она необычная, будем называть. У нас сейчас таких фильмов не так много. Вот. Но сам факт, что это международный проект, это было уже интересно. Впервые мы применили даже онлайн работу, да, то есть у нас получилось, что, ну, пришлось это временную пандемию, вот, и некоторые процессы нам пришлось делать на удаленке, что называется. Но при этом качество фильма не пострадало. То есть мы считаем, что мы выполнили, ну, процентов на 99, наверное, всегда остается маленький процент, где можно было бы сделать лучше, то времени хватило, то еще какие-то там, так сказать, не всем понятные понятия. Вот. Но дело в том, что мы считаем, что фильм удался, это первое. Это было видно еще, как только мы увидели сам материал. Поэтому сразу было сказано «да». Следующее, ну, конечно, фильм такой, как сказать, он располагает к себе. И все сотрудники, которые работали, ну, в основном это звукорежиссеры, монтажеры, ребята, которые монтируют, в том числе и я, конечно, мы все были расположены к этому материалу. То есть он у нас не вызвал отторжения, ни каких-то там недопониманий. Были, конечно, недопонимания, я, кстати, скажу об этом. Все-таки мы не знаем таджикского языка, это уж точно. И были тут нюансы, которые нам вот приехал режиссер и уже внятно, спокойно объяснил, там нюансы показал. Вот. Ну, это только на качество и сработало фильма. Вот. Поэтому, конечно, было очень приятно. Ну, большая команда, приятные люди, почему бы не сделать хорошее кино? Ну, в общем, большое спасибо за хороший опыт. Я надеюсь, что мы будем продолжать. У нас уже в планах с Мухиддином есть второй проект, который он уже отснял. И мы буквально сегодня приняли решение, что что мы будем участвовать по звуку, в создании звука, звукоряда к этому фильму. Фильм «Фортуна», пока рабочее название, не знаю настоящего. Тоже материал, я еще раз скажу, что у режиссера есть почерк, что уже это видно, уже, как сказать, ну, интересно, и тем более мы уже знакомы, знаем, так сказать, нюансы работы и онлайн, и, так сказать, вживую. Поэтому добро пожаловать. Надеюсь, что будет со вторым проектом тоже хорошо. Спасибо большое. Спасибо большое. С вами сотрудничать, это для нас был огромный опыт, огромный. Просто словами не передать. И я надеюсь, что мы с действиями, с другими картинами это передаем. Да. Спасибо большое. Сипос мегӯем ба воқеан ба компанияи Синематони сатҳи байналмилалӣ, ки барои мо як дарвозаи бузургеро боз намуданд ва мо ҳамин гуна орзу ҳам карда будем, ки рӯзе расад, фаро расад, ки бо ширкатҳои бонуфуз, бо ширкатҳои сатҳи байналмилалӣ, бо ширкатҳое ки таҷрибаи бузурги синамо доранд, ҳамкорӣ кунем. Худоро шукр, ки ин қадамҳо гузошта шуда истоданд ва бозам Илья Петрович, ба Илья Петрович изҳори миннатдорӣ мекунем, ки ба дуюм проекти мо ҳам розӣ шуданд, то ин ки коркарди садои филми кори дипломии мо бо номи Дов Фортунаро бар дӯш гиранд ва ҳамчунин тарҷумаи ин филм бо забони русӣ ва субтитри англисиро бо ин ширкат ба анҷом хоҳем расонд. Э кош ки воқеан корҳои хуберо барои ояндаи кишвари азизамон дар якҷоягӣ, мухлисони азиз, ба анҷом расонда тавонем. Ҳаминро мегӯем, ки чанд рӯзҳои дигар боқӣ мондааст то нахуст намоиши филми «Аз миллион яке». Муҳиддини Музаффар ҳастам. Ин гузориш аз ширкати Синематони Қазоқистон, аз шаҳри Алмато буд. Дуруду паём, иди бузурги истиқлолият муборак бошад.